Ассалому алайкум. Як бор нигоҳ кунед. Чӣ материал аст, бародар? Однотонный, однотонный сангдор задагӣ 650 сомонӣ. Нигоҳ кунед. Фасонак ай таҳта тора полный санг задагӣ. И шолуш отдельно я, бародар? Шолуш. О, чанда шолуш қати? А, хайди гап не. Нигоҳ кунед. Ина бо расцветкаҳои дигарошам ҳастанд. Фасонак хушрӯ. Нигоҳ кунед. Бисёр расцветкаҳош ҳаст. 650 сомонӣ. Любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед, качествои сангоша бинед. Муҳрош ҳамаш оригинал, намерезанд. 100% сангҳои шишагӣ, сангҳои хеле пластмасса нестанд. 650 сомон, чизи оригинал. На. Подписаться кунед, бо дар Инстаграм бренд подписаться кунед, ҳамаи намуди борош ҳастанд. Суратош ай пеш пеш хушрӯ кардагӣ. Ё шамом нарха? Ё 450 сомон. На. Ё хеле чиз задагӣ. Фасонак задагӣ. Расцветкашам бисёрам. Нигоҳ кунед. Шумо бидурен, як заказ кунед. Номеромон дар рӯи экран я нависен. И бор мо любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон без проблема доставка мешавад. Ё чӣ, бародар? Ё шаб. Оранжиш бин, чанд қабазеби хушрӯй. Рӯшанак, нигоҳ кунед. Однотонниё се модел ҳастай. Модели сангине хедор, аёшам чанд намудиш ҳастай. Хе муҳрадор, не хеле намедонам киша чӣ меган, не хеле ранги материал ай тур сӯхтагиай. Бо анахе сангдораки фасон. Занг занен, нависен, ватсапмон дар ҳама вақт ҷавоб метиҳем, дар инстаграмон подписаться кунед. Любое время ай боро мо доставка мекунем. На бо ҳастан хе глянцевый ипекҳо. Моделҳои бисёрш ҳастанд, сангҳои сангош чи, апаҷон? Сангош, сангош. Сангдор чанда? Як ҳаштод. Не, сангш чи? Сангша чӣ мегӯянд? Санги чи, оригинал охо. Санги Сангои тоза. Сангҳои тоза, ина. Бибинед. Моделш Пластмасс неда, санг. Санг, Санги шиша, пластмасс, шиша, да? шишагӣ. Бисёрон. Оли шумо сураташо надоред, на, апаҷон, дар читон? Тамом, хай, баъд ма да партоед ма. Вайда саг монда, бачам. Хоб, хоб. Шукрон шод. Хоб. Ам чӣ мекунем? А, ияш чи, апаҷон? Ин мана. 300 сомонӣ, нигоҳ кунед, апа. Модели фасон, фасонаш бисёр. Нигоҳ кунед. Санго, сангои оригинал, 3 метр либос кардагӣ, моделошам ҳастанд. Чанд намуди расцветка ҳаст. Нигоҳ кунед, 800 сомонӣ. Пеши барш однотонный, полный, хеле муҳра задагӣ, то пуштиш меравад. Баъзе бифасон сангош, сангои оригинал. Ай расцветка ҳаста, апаҷон? Чанд расцветка ҳаст? Панҷ ранги дига ҳаста, боз нишонтон метавам. Ина нигоҳ кунед, ина хеле ҳастанд. Ина расцветкаш, хеле расцветка ҳаст, тёмный ҳаст, хеле глянцевый фасон аст, оранжи, хеле сурхи, фасонако.